имрӯз якчанд асрори истифода бурдани клавиатура барои муфид кардани кори шумо. инак омезиши тугмаҳо ё ин ки миёнбури клавиатура барои онҳое ки мехоҳанд аз мушак камтар истифода баранд ва бо ин роҳ кори худро муфидтар гардонанд. инак аввалин омезиш ин Ctrl Shift Escape, яъне ин чӣ маъни дорад? Яъне маъни он ин аст ки мо якҷоя Ctrl Shift ва Escape-ро пахш мекунем ва ба мо кушода мешавад диспетчер задач. плюс омада аст, яъне ҷамъ ин маъни онро дорад ки як тугма бо дигар тугма бо ҳам пахш карда мешавад. хуб, идомаи кор Ctrl F, яъне маъни Ctrl F дар чист? Ctrl F, чун ба документи ворид мегузорем ва пахш мекунем. Ctrl F маъниш ин аст ки шумо метавонед анакнун аз матн дилхоҳ калимаи худро ёфта бошед. барои мисол хунук, инҷо менависем хунук ва барнома ба мо тамоми ин калимаҳоро нишон медиҳад. Ctrl A, интихоби умумӣ ё ин ки полное выделение. ин чӣ маъни дорад? Яъне вақте шумо мехоҳед матнро выделение интихоб карда бошед, на бо тариқи мушка чунин ё ин ки бо шрифт, шумо метавонед аз Ctrl A истифода баред ва тамоми матнҳои шумо интихоб мешавад. инчунин шумо метавонед бо ин роҳ тамоми файлҳои худро интихоб карда бошед. Ctrl C, маъни ин он аст ки шумо метавонед як қисми матнро интихоб кунед, барои мисол ин қисмро, ва Ctrl C-ро пахш карда тариқи Ctrl V матнро монед. яъне инчунин метавонед бо ҳамин роҳ файлҳоро выдил карда интихоб карда Ctrl C пахш кунед ва ба дигар папка гузашта Ctrl V-ро пахш карда файлҳоро инҷо гузоред. чопи мавод, маъни он чист? Яъне чун шумо матн доред, онро бояд чоп кунед, истифода метавонед баред аз омезиши тугмаҳои Ctrl ва P англисӣ ва ба шумо кушода мешавад чунин майдон, ва тариқи он бо интихоби як тугма метавонед ҳуҷҷатро чоп карда бошед. Ctrl X чӣ маъни дорад? Маъни Ctrl X он аст ки агар шумо як матнро аз як ҳуҷҷат гирифта ба дигар пахш кунед, метавонед Ctrl X пахш кунед ва ба дигар ҳуҷҷат омада Ctrl P пахш кунед. инчунин бо ҳамин роҳ метавонед файлҳоро интихоб карда Ctrl X ва Ctrl V пахш кунед ва файли шумо аз як папка ба дигар папка мепечад. Ctrl Z бекоркунии амалии охир. барои мисол чун дар Word кор карда истодаем, шумо нохост ё нафаҳмида ягончиро делет карда монед, метавонед тариқи Ctrl Z онро баргардонед. Ctrl Shift ва стрелка, яъне агар шумо дар оғози қатор бошед, тариқи Ctrl Shift ва стрелка калима ба калима интихоб карда бошед. Ctrl Shift поён, интихоби абзац, яъне стрелкаи поён. кнопкаи пуск, агар шумо аз кнопкаи стандарт истифода бурдан нахоҳед, метавонед пахш кунед Ctrl Escape. яъне тариқи Alt-Tab метавонед байни ойнаҳо ҳаракат кунед ва дилхост папка ё ойнаро интихоб карда бошед. Alt-Tab. скриншоти экран, инчунин шумо метавонед скриншоти экранро гирифта бошед, яъне дилхоҳ барнома даромада метавонед тариқи print screen пахш кунед ва скриншоти экранро гирифт. скриншоти экранро метавонед тариқи барномаи барои мисол Paint, яъне ба Paint мегузорем ва онҷо Ctrl V мекунем, ана барнома скриншоти шумо тайёр. инро баъдан метавонед ба дилхоҳ формат сахранид ва ҳифз карда бошед. маҳкам кардани барномаи фаъол ё ин ки ҳуҷҷат ё лоиҳаи дигар. барои мисол мо дар барнома кор карда истодаем, Alt F4 пахш мекунем ва он маҳкам мешавад.
shift delete یعنی این چی معنی دارد؟ برای مثال بعضا می شود که شما باید یگانچه رو کور کرده باشید و چون از delete استفاده میبرید اون به корзина میفراید. انکن اگر شما خواهید که وجودی کور شده بدون به корзина نفراید شما میتوانید shift delete پخش کنید و وجود شما به корзина کور میشود. یعنی پیش این را کور کردن فکر کنید که آیا این حجت یا فایل شما لازم نمیشود. win pause یعنی win معنی win این است که این کناپی پوست آنه که گوییم بایرقچه دارد. یعنی win pause به свойстве کامپیوتر میتوانید داخل شوید و خصوصیت های آن را دیده باشید. win e یعنی این میگذارد به проводник یعنی شما میتونید طریق проводник بین پاپکه ها گذارید، پاپکه های لازم را بینید، فایل را انتخاب کنید و از آن استفاده برید. win d بعضا می شود که در رواج سال شما بسیار پاپکه ها کشاده و شما میتوانید همگی با پخش win d همه آن را سفرنود کرده باشید. کمک یعنی بعضا می شود که شما میخواهید آیدی برنامه یگانچه فهمیده باشید یا اینکه خودی ویندوز استفاده برید از F1 خودی ورد F1 را پخش میکنید و برنامه به شما سپرفتی آن را یعنی کمک را میکشاید. آیدی کمک را شما اینجا میتوانید نوار کنید لازمه در خاطر یا اینکه از این مفهوم استفاده برید. win L یعنی اگر شما خواهید که یعنی بلوکировкаи экран шумо метавонед ин тариқ агар ягон ҷо баромадили бошед экрани худро маҳкам кунед ки то чашмҳои бегона аз он истифода набаранд. ин буданд якчанд маслиҳатҳои мо то бахшои оянда барори кор.